салому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷасе. Хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, имрӯз баҳри шумо як сар наҷини шведиро навод мекунем. хушрӯ тамошо кунед, дастгириро фаромӯш накунед. дастгирӣ шумо пешравии кори мо лайкотона бизане. ҳамин лайка задан ягон қинӣ надора бародар, ягон мушкиле надора. баҳри ҳамин наврҳои мо бизане. касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписация кунед бародарони азиз. навори моро ба ёр дӯстонатон падилиса кунед, то ки наврҳои хубу ҷолиб бештар шавад, ки иншоалло ки ҳамта наврҳое ки молои хуб мешаванд бари шумо мо пешкаш кунем. подписчикони азиз, ин мол 4 моҳа биғиз гуфта харидем. рӯзи бозор ай ноҳияи қимсангир харидорӣ кардем. худо рости ҳамин рӯз духтар овардем. ҳамин рӯзи навор ки рӯз 30 моҳи мартай духтар даст пеш кардид, гуфт ки 4 моҳаги диромад аст, биғизиш 4 моҳа ҳастай. бародарони азиз, даст намезана ай боло, ай шикам даст намезана, мақсад 6 моҳа шава баъд даст намезана, не ки мол иншоалло ки биғизиш анақа кле дора синаш. масъалаи аҳлиш бародарони азиз, аҳлай масъалаи хӯрданшам иншоалло ягон камбудӣ надора, камбудӣ дида намешавад амол. подписчикони азиз, хушрӯ тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед. мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед харидор ки метавонед ки дар хона биёед, ай пешини мола бибинед. подписчикони азиз, ки мо мола вакруг навор мекунем ки хушрӯ подписчикони мо тамошо кунанд, баъд харидорӣ кунанд. азбаски ҳирӯз шогирдон набуданд ки мола хушрӯ биқапад, мо басте навор кардем. иншоалло ки агар чихеле ки тамошо кунем, мол ягон камбудӣ надорад. бастагӣ боша, даста ҳуй кунӣ бигардонӣ, фақат рагариша чиша нишон медем, хубтару беҳтар мешед. подписчикони азиз, як чи хабардор мекунам баҳри ҳамин подписчикон, баъри касоне канали Бухтар Ситиро тамошо мекунанд, хоҳиш мекунам подписчикони азиз, сихани бад наге, гапҳои беҳуда наст. ягон сихани бади шумо моро зарар расонданам намедонед, зарар доданам наметавонед. бародарони азиз, ҳар як касеро ки худованд бад накуна, худованд зарар нарасона, ба гуфти банда ягон кор карда намешавад. бародарони азиз, чӣ дар кора қимат гуфти, қиматай нахариш, қиматай хомӯшӣ ай ҳама хубтару беҳтара. подписчикони азиз, маъқулот нест тамошош накард, ягон мол қиматай харидораш набошед, чӣ дар кора гапе молот қиматай, шумо қимат мегӯед, шумо инсоф бире бозор харидорӣ кунед. подписчикони ягон ҷой маҷбур нест, мо бозорда мегардем, касе қимат мегӯяд, мо харидориш наменем, хуб мегӯем мегзарем, ай пай кормон мерем. подписчикони азиз, муомила дорем, мо нарх мегӯем, гарчанде ягон чиз 400 сом 500 сом қимат бошад, шумо бародарони азиз фикри фақат нархи ҳамусоаташа накунед, фикри доставкаша бикунед, ки баъзе бародарон айраҳои дур харидорӣ мекунанд, ираи дур доставкаш масад қиматтар меғалта. мо расчёти ҳама чиза муомилаи хуб мекунем. иншоалло бародарон молои партуфтагӣ моро харидорӣ кард, ягон моли мо савдо ношида намемонад, ҳамаш савдо шуда истанд. худо раҳмат кунад гузаштагони ҳамо одамои харидоре ки ҳамо харидорӣ кардаганд, кадомаш ки қимат боша нахаред, зурут намераса бародар, харидорӣ карда наметунӣ. бозор ҳаст, морам ай бозор мехарем, ягон ҷой дигар намехарем, ай бозорҳо харидорӣ мекунем, мефурӯшем. канали моро ранги бозор қимат гуфта бошам, харидориш намекунанд, не ки аввалаш худо моло ягон таш возврат нашида истаст, намонда истаст, ҳамаш каналда мондагиҳо савдо шида истанд. касе ки мола арзиша мефаҳма, ҳамон харидорӣ мекунад. баъзе бародарон гапҳои безеб мезананд. ягон кас, бародари азиз, ягон кас ягон кор кардан, сихани баъди шумо ягон кас фақат ба худона гуноҳ мехаред. ҳам пул метия интернетона кор мефармед, ба ҳамон расходи карда гуноҳ мехаред ба худона. ягон зарар шумо да намереса. бародарони азиз, аввалаш парвардигор ягон сихани баъди шумо да таъсир намекунад. парвардигор ҳамаро медонад ки чӣ дил ният дорад, ҳамаро ай дили ҳар як банда огоҳад. мо дуо мекунем ки шуморо худованд ҳидоят кунад, худованд шуморо баракат дар касб корте, шумо ҳаматон бародарои мои, ҳамамон алҳамдулилло ки мусулмонем, мо барои ягон кас ба зарари ягон кас сиханам намегем. иншоалло ки аввалаш парвардигор инсофу тавфиқ монам ҳаст, моро ай худо метарсем, моро бандаи худоем, моро дуо мекунем худованд як бриданони ҳалол битамо ки фарзандоно таълими хуб кунем. ин қимат, ягон қимат беҳимат нест, ягон арзон беиллат нест. мо молое ки безебан арзонан сифатан, мо оро каналда намемонем. бародарони азиз, молам ҳамин молое ки арзишманданд, ҳамиёро мо нархи қимат мехоҳем, моро арзон наметавонад ёрад. не ки харидор, одамое ки мола мешиносанд харидорӣ мекунанд. бародарони гарче шумо қимат ҳам ге мола сифатша мебинанд, меоянд мебинанд, харидорӣ мекунанд. бародарони ягон ҷой зиқ шида нест, зиқ ҳам наше барои ин нарх навои мо. худованд ҳамаи кора парвардигор буд мекунад. подписчикони азиз, ҳар хулоса ки худованд ҳамаона ҳидоят кунад барои рост, не ки бародарон мол масъалаи аҳлиш аҳлай, масъалаи хӯрданашам 100% иншоалло фақат успех кунед, харидорӣ кунед. гапа дароз намекунем ки камтар бахшиш зиёд ки гапи мо барои ҳамин бародаро як дас гуфтем,
дарозтар шид. Масъала ҳали мола нишон медиҳем, нарх навоша мед. Подписчикони азиз, ин масъалаи тарафи қафо чӯчакҳои дароз шуда, қафоша бибинед, синаша иншоалло ки чӯчакҳои хуб дорад. Бе павза мегузарем тарафи пеши мо меқапем. Ягон камбудӣ дидан подписчикони азиз, аз тарафи пеша мақсад ки мола меқапи ягон камбудӣ надорам. мо подписчикони азиз, боз ҳам такроршам, мо қарор дорем дар шаҳри Бохта Собир Номқонунтепа. Рақамҳои телефона гуфтем 0978 занг бизанед, харидор кунед. Нархи ҳамин моли мо бошад подписчикони азиз 15000 сомон муомила дорад. Мол 4 моҳа биғизай бародарони азиз, 15000 муомила дорад. Доставка дорад подписчикони азиз ба тамоми шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон. ҳамаи моро ва шуморо парвардигор барои ҳидоят кунад, тавфиқи дар бандагӣ насиб гардонад, ризқ моро аз хазинаи ғайб бош, ай ризқ ҳалол ато кунад. ҳамаи бародарои ғариби мусофири моро сарбаландӣ, хонаободӣ насиби рӯзӣ гардонад. То наворҳои оянда, худоҳофиз.